Чанд та дорад? Ой, гӯш ки, ура беш 68 дона чиз дора, бугу, любой ҷо бозар тамошо ку, бугу 699 сомон, 68 дона чиз Любой дора. ҷой бозара бигардем, баъд биён инҷа. Бигардем, баъд бинем. Махфӣ навор кардем, яъне скрытый камера кардем. Дӯстони азиз, фурӯшанда чуноне ки гуфтанд, 68 дона чиз дорад, ҳамагӣ бо нархи 1200. Бо чанд сомон шуд? 699 сомон. 699 сомон. Акцияи грандиозный, ҳама чӣ дора. Ҳами хеле лаълиёи калона дар дигар ҷо 40-50 сомона мефурӯшанд, даже ё оригиналан голограмма доранд. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ина духтарако хушрӯ, барои салатгириам варианта, барои тарбузу харбузагириам варианта. Пиёлаоша бинед, ина михе борои эксклюзив, борои бренд. Дар мағозаи акаи, номша фаромӯш кардам, акаи Абдусамад, даромадгоҳи яки нав, тарафи, дӯстони азиз, тарафи пажарка, даромадгоҳи яка медорем, сразу подвал, дасти чап мехамбен, ҷош ҷои осон ёвай. Доставка низ ҳамчунин дора. Иҷа биёен, ай луч доставка не, ай наздик бинен, ай наздик кору борш дигарай. Салатница, самбуса гирак, ҳама чи, ҳамагӣ бо нархи 699 сомон. Марҳамат. Инами багема, духтаракҳои хушрӯ, ҳамагӣ бо нархи 599 сомон, 800 сомон, 1 сомон кам набад. 12 та дора, духтаракҳои хушрӯ, хрустальный, сифат просто бомба. Да об ҳар рӯз нашӯен, иншоалло 10 сол мебарад, гарантияш хати. Дашоти доставка, маълумоти пурратар, рақамошон дар рӯи экран. Дӯстони азиз, суроға: бозори Корвон, дарвозаи яки нав, подвал, ҷои акай Абдусамад буда. Дӯстони азиз, метавонем биёен, аз наздик бинен, харидорӣ кунем, метавонем заказ кунем, доставка дора. 599 сомон, шоки шок, 800 сомон навор доштем. Именно ҳами пылесос ай 800 сомон кам набуд, ки 28 литрай, 6000 волтай. Нарха бугум, 499 сомон. Ай 800 сомон 1 сомон кам намеёбем, бешӯхӣ. Именно инами модел, инами модела нишон додаестам. Каседа дар кораи, ғайр аз ин бо пылесос доранд, любой намуд пылесос доранд. Ҳамира акцияи грандиозный кардагиан, хостам ба таваҷҷӯҳи подписчикон бирасонам. 499 сомон, супер акция дар ҷои акай Абдусамад. Ғайр аз ин ба ани пылесосҳом ҳаста, ё нархш дигарай. Так, иниш дигартара бу. Кадомаш маъқул аст, скрин кунед. Анаи пылесос, духтара, омада, ҳамқа маъқул шуд, ҳам хеле. Серьёзно мегум, неста ки бибар. Духтаракои хушрӯ, серьёзно мегуфтиянд, ягон хел дар ягон ҷои хеле пылесос набудай. Шахсан худам ба худо серьёзно мегум, ки харидам, инҷа маъқул шуд. Шумодам тавсия метимам ин мағозара. Марҳамат када биёем, даромадгоҳи як, подвалай, аз наздик бинем, бо нархи дастрас харидорӣ кунем. Ваҳ, бача, ин мантушникора бинед, ин мантушникон манту доранд, чӣ бало барои се оила, ҳа. Духтаро, чизи качество хушрон, тари вазбинак мешад, се чор касам ёранаш ба лаълиш худаш 5 кило. Э, бор нав омада, якай барои се оила як дона дора. А дутага, сетага не, сетага буда, духтарако. Э ҳа, чортага барои чор оила. Баъд меган чанд манту хӯрдӣ, мегӯи 99 таам хеле. Он намое ки меган 99 манту хӯрдам, тари мешавад. Духтаракои хушрӯ, бидавен, 199 мантушникои навинка дар ҷои якам омадагиай. Доставка дорам, 700, 800 не. Э, тагиш қа сахтаки хушрӯ, ира бинен, чизи хушрӯ маълум ай худаш ба як нигоҳ. Нарха намеген да подписчикон? Ха, 700, 800, илтимос. Ака, дама боша, беинсофум, 450 накунам бо. Сухани маро дар замин намемоне. Подписчикои азиз, сухани маро дар замин намонад. Барои шумо гирифтам мантушника, 450 сомон кардам, ки супер нархе. Дар кастрюлш метавонед бо гуфти гапо гӯшбирёнем, хеле чёткий, гуфти гапо бамазаи дига бипазен. Марҳамат, дӯстони азиз, нашоти доставка, маълумоти пурратар хичонда нависен. Мантушникҳои дерски гизалача омадагиай, даромадгоҳи як, мағоза дар подвал қарор, пешаки даромадгоҳи як, ҷои намеакамай. Агар гуфтам ай корчаро ай пеш навор накунам, намеша, дилам тоқат накард. Учи корчаи набори мо, дӯстони азиз, мада шахсан анами корча беҳад маъқул шуд. Корча монак қати корчаву қайчиш да таво тезе, бешӯхӣ. Ана ба, дӯстони азиз, нишам беҳад мада маъқул шуд. Ира ман барои худам даҷа гирифтам модам, ишам барои худам бо наличи доранд. Нархшам арзон ай, хеле нархҳои тарсонданак нестай. Ин хеле вариантакош ҳаст, корчаҳои набори, корчаву қайчиву савзи пустунаку чанд намуд торт бридан варианта беҳад зурай. Баъд утюг ай 80 сомон нархҳошон сар мешавад. Ба ин навор нарх намегем, дӯстони азиз, барои ки нархҳо ҳар хелай. Масалан, утюг ай 80 сомон сар мешавад. Ин набори корчара доставка хоҳи, нарха мепурсем, мегӯянд. Дӯстони азиз, ин чанд сомонай? И ганда брендиш зурай, дурӯғ нагӯ. 250 сум карди ҳамира, ака? Вай, вай, духтаракои хушрӯ, бидавен, успеть кунен, ки тамом нашава. Бо ҳоз амин нархи гуфтагитон 250 сомон. Вай, евролюкс меган, чӣ меган? Евролюкс. Бовар кунед, духтарони, амира гирем, пушаймон намешавам. Қа вазмина ки хушрӯай, нархшам арзонай назар ба дигар ҷо. Бозори Корвон, даромадгоҳи як. Ина, дӯстони азиз, клиент доранд, худо ба шукр. Ина бинед, духтарако, чизои хуб дар инҷа дигарай бо. Чанд сомон? 200 сом. Э, ана, як сомон арзон кард, дидем, дӯстони азиз. Чизи 350 сомон нест, ака? Марҳамат, фақат бидавен, духтаракои хушрӯ, заказ кунед, доставкам равон мекунанд. Чизои хушрӯ доранд, необычный доранд, назар ба дигар ҷо арзонтари. Даромадгоҳи як, дӯстони азиз, марҳамат карда биёен, харид кунед. Ассалому алайкум, духтаракои хушрӯ! Бозам омадем ҷои посуда, ҷои акаи Садам. Ира бинед, духтаро, ҷа меоен, дасти холӣ умуман намерен. Посуда, аҷо, сандуқ, мебел, қолин, ҳама чи аст. Якум дарвозаи навай, дӯстони азиз, ай тараф пожарка, даромадгоҳи як. Ҳамихе меоен, дасти чап мегарден, зинаҳоро мефурем, қолина диден, қолинаро мегзарем. Қолинхарам боша, қолинам дорам. Анакам хе оста мерем. Айдур дидем, анами, духтаракои хушрӯ, холодильник, олами ҳам техника, ҳам посуда. Иҷо омадем, мегӯм, ки дасти холӣ намерем. Пардарам буда. Ина, духтаракои хушрӯ, қолинои эрониам ҳаст, тоҷикиам ҳаст, туркиам ҳаст, ҳама чӣ дора. Хулас, пардаи хушрӯ дидем дар иҷа, барои ҳамон навор кардам. Ина, дӯстони азиз, ҳама намуди холодильникҳо бо нархи дастрас. Бовар кунед, пылесос ман худам шахсан гирифтам, гап надорам. Ҳазор раҳмат, бо пулам гирифтам, бо раҳматам мешаванд. Диде на, духтаракои хушрӯ? Анака дохили мағоза боз мешавем. Беда ҷои хеле холодильникҳоям нишон дидем. Ҳашт, 10, 15 намуд холодильник дене ҳисобшон кардем. Стиральный машина, дӯстони азиз, нарафидау ҳама чӣ доран. Короче, усубрен, сандуқ пандуқам меёвен. Подвал биёен, ҳами холаҳои тӯйдор, чизои лозимира бо нархи дастрас. Чӣ посудае ки дар ҷои дидесен, ҳамаш аксияда афтидагия, дӯстони азиз, назар ба дигар ҷо хеле арзон. Утюг, набораи корчаҳо, не, хеле кафгиру кавлеза, короче, любой чи, богемаҳои боӣ, богемаҳои грандиозный, суткаҳои хушрӯ, микроволновка, кастрюль, дегои хушрӯ доранд, туркиё доранд, обычныйё доранд, бори Гуанжу доранд, сифатҳои хуб доранд. Тефало ай нархушон ай 50-60 сомон сар мешавад то 500 сомона Тефаля доранд. Шуморо навор кунам, духтарако хушрӯ. Пылесосо сатили сар нархошон ай арзонош сар мешавад то қиматӣ, любой намуда аста. Ҷои акаи Садам бига, нишон метиҳад. Доставка хоҳем, доставка, аз наздик дидан хоҳем, марҳамат карда бидавем, биёен, духтаракои хушрӯ. Бо ин хеле наборо дорам, нигоҳ кунед.